Алейкум бародарон, подземкаи сахват аст. Ҳозир медурем ай пара поли бозори сахват аст сиёмка мекунем ва шумо нишон медиҳем бо мо бошед. Бародарон, дар саршави сахват дар байн дар омадани бозор нахел чойники пиёла кардагиам. Агар бихоҳем ки бибинем ба пурагӣ, пас дар канали мо обуна шавем, наворҳои навро интизор шавем. Азиз, хоҳед ки бибинед, бифаҳмед, бидонед ки дар Тоҷикистон чӣ намуд дарахтҳо дар бозор фурӯхта мешавад ва дар куҷо фурӯхта мешавад. Пас ин наворро то охира тамошо кунед. Дар рӯ парои ганҷина буданд. Чӣ намуд дарахте фуратон ҳастед анҷа. Қад бисёре аст ки ва дилнаш медрӯй гӯё ки дар як боғ даромаде. Айс боғ медрӯй. Тамоми намуди дарахт ҳастанд. Ҳама ё барои фурӯшиам. Агар хоҳед ки ба пурагӣ бинед, пас наворҳои ояндаро тамошо кунед ки мо Россия бием мегузорем. Ай сабаб мегабайт кам буда, мо наметавонем видеоро ба пурагӣ монем.